Салом, салом ба ҳама. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Мо чӣ дорем? Die Вот Baum ist скоро. Keine Tüte. Ҳозир бояд аввал бирам Das ist am rechten Дюссельдорф, хоҳарма бигирам, хоҳармон қатӣ меравам. Straße. Das ist am rechten. Links. Баъд уже қати хоҳарам чӣ мерем? Голландия. Имсол мутаассифона ватан рафта нашид. Ман кӯдакома яду документошонро алишка дистам. Барои ҳамин аввал ба ёра таҳ мекунам, баъд мерем Тоҷикистон. И всё-таки гуфтем, ки кӯдакода отпуск дар кора Ja, камтарак. nach links. Тамомани иқа сол ма бемошин будам, намешид ягон ҷо рафтан. Ман соати 6 бояд хоҳарма мегирифтам, соат аллакай 5:30-ай. Дар пеши хоҳарам ман соати 6:30 мешавам. Ба бояд харид мекардем. Дар Голландия ман як хона снимать кардам. Ҳоле ки рафтем, расидем, ба всё равно шумода нишон метиҳам. Камтарак охир да всё равно стресс қатӣ биромадем ай хона. Барои ҳамин ҳозир бисёр съёмка намекунам. Уҷо рафтем, расидем, ки съёмка мекунам. Ман хоҳарман чихеле ки гуфтам, озяй Дюссельдорф мегирам, баъд мерем Голландия. Плюс минус як ҳафта гуфтем, ақаллан дар Голландия отдых кунем. Ай ҳечи да хубтарай. Хостум харид кардан, ки успевать накардестам. Хоҳарман гуфтам, онҷа мебиём, онҷаи Дюссельдорф ягончи харид мекунем, барои ки уже всё, уже не успеваю, поздно. И қатӣ ду кӯдак ман агар тоқа харид кунӣ барам, ё вообще ё Will ich nach Hause herfahren. Ё капризничать мекунанд, якташ як тараф мерава, якташ Hause дигар ist тараф zu мерава. Spät. Ҳанис чихеле ки шунидестани, ам бисёр гап мезана охиро вақто. Was ist mit dem Häuser? Барои ҳамин гуфтам, ки биё, мерам ҳамун ҷои Дюссельдорф, харид мекунем, баъд мерем. Мо дар рӯи сафед ва рафта ки расидем, я ещё подключусь. Ҳамин қисма дар инҷо тамом мекунам. Иҷои хеле городокай. И хонара аренда гирифтем. Иҷа ранги паркай, калон паркай, қати озера, қати бассейн, қати як ҷангал барош. Потом барои кӯдако такой центр есть и так далее. И ҳар як хонара мешава, ки аренда гирифтан. И тараф, тарафи ҳами бунгалов, то что хоноан. Баъд поёнтар ма пага нишонтон метиҳам. Дар уҷа бо ҳастай кемпинг, ҳастай бо хонаи камтар майдатар, ҳама хонаи калонаш буд. Ва дар даруни хона сауна ҳастай. Ман ин хонаро барои ҳами саунаш гирифтам. Вот, и потом ози ин тараф, ай пушт потом Garten ҳаст, тоже можно стол, столы, стулья тут. Калити ба фикрам да чия, лежаки можно, агар ҳаво гарм боша. Он тараф уже ай ҳамсояй тут. Али дринша нишонтон метиҳам баъзор. Заслуженный отпуск, как говорится. Боло сета спальни дорад, специально сета спальни гирифтагем барои кӯдако, хоҳарони мо. Вот. Гирён кунам, камтар шуморо обзор кунам. Дар инҷа вход, боло дуюм этаж, туалет дорам якум этажда, чизои светшон нам это неинтересно. Як спальня да поён. Тут, видите, это самая такая спальня, где есть телевизор еще, но я эту спальню не выбрала, бо умывальник дора. И спальня да гуфтем, хоҳарам меиста, барои ки мо боло мерем. Можно закрыть. Не чиза куш омада, маъқул шид. Ман вақте дар хона китоб мехонам, прям так классно. Оиди постельное белье отдельно заказ мекунем. Постельное белье тура маҳкам мебиёя, ин пакет маҳкамай, шуштагия да, походу. Ҳар як одамда отдельно заказ мекунед, тақрибан 10 евро меистам. Ма сета гирифтум, танҳо хоҳарамда ва спальни худамда дута, кӯдакода ай хона овардум, барои ки кӯдакода беҳтар, вақте ки дар чизи худшон хоб мекунанд, оромтаранд. Хоҳарам чизашон ҷо накарда, барои ҳамин даи фақат якта гирифтагим. Ай ма дута постельный бельё, шкафчикошон, шифоньер, я не знаю, на свой шифоньер ҷо кард, накард, не буду открывать. Так, и спальни. И спальни якум буд. Иҷода зал, зал прям шикарный. Ничего интересного, телевизор, но прям минимум, медонед. Мне прям так чӣ маъқул шид, ҳами гостиная, что минимум, вообще чизошон кам камаки, но так уютно. Так, и тарафта уже кухняй. Вақте ки омадем, дидем, ки иҷа газовый плитаи. Мо, например, сигарет намекашем, ҳеҷ ка чӣ надорам, зажигалка надорам. В панике, короче, что магазин рафтан дар кора, ки мебинем, дар и боло коробка буд. Дар дарини коробка были спички, такой вот ёршик и барои посудомоечная машина дорам пакет. Тут тоже барои уборка и калид. Калид ҷое намедонам, хоҳарам ки калид куҷо боша. И ҳамиҷада дар дарини ҳамини бояд чӣ кардан, чӣ доштан, спички, гугирд, хеле гугирд доштан дар ини ҳамида. Гуфтем: ура, всё, в магазин идти не надо. Иҷада тоже ҳамаи чӣ доранд. Ҳар як хонара пешаи резерв кардан мумкин хондан, ки чӣ доранд, но всё равно менависанд, ки ҳар як хона бо фарқ мекунад. Як хонада мешавад, ки ҳам чизо набошанд. Получается, ки мо гирифтем ай ҳама хонаи қимата, барои тут почти всё есть. Тоже поён хочу мақсад кухни тайёр, ничего особенного. Чӣ надорам, микроволновка дорам, но чӣ мегӯянд, духовка надорам. Барои ҳами торт порт фарқ нада, иҷа намепаза. Ира мо Идрис да иҷа баҷо кардем. Идрис вақте ки шира мебина, мегира, мерезона ҳамаи шира. И холодильник тоже, холодильника худмон пур кардем, потому что нам надо. Иҷа мешава берун омадан. Сейчас тут ничего интересного, ҳечи дида намешава. Тут стол. Я думаю, на улице завтракать. Мерем дуюм этаж. Ваннара нишон дода наметавонам, хоҳарам фикрам да ваннаи. Да и спальня кӯдако хонан, спальнира намекушом. Иҷа дуюм туалет. Иҷа да спальни мо. Вот, ма уже ҳамаро ҷобаҷо кардам, хоҳари ман ҳолиам гашта. Вот спальня, шифоньершон тоже ҳамаро ҷо кардем уже. И асосан барои чӣ ман ин хонара, именно ҳами чиза, бунгаловро интихоб кардам? Иҷада ваннаи, ҳами ваннаи чуқур, а тут уже душевая кабина. Тут уже душевой, умывальник, чизои мо. И чизи асосан — это сауна. Асосии чизи ҳами хона, мо ҳами бунгалова именно барои саунаш интихоб кардагим. Конечно, як кас ё ду кас меғинҷа, бисёр одам намеғинҷа. И сауна чие, не народная сауна, старта меҷиқи ламп и даиҷа худат регулировка мекунӣ с Лучами, короче. Хотя можно было интихоб кардан, охире ки резервиру мекунӣ, мебинӣ охирда, ки нормальная сауна мехоҳӣ ё ки хеле инфракрасный лучи қатӣ мехоҳӣ. Вақти резерв карданда ҳама хонаи охирон буд, барои ҳамин вот оставалось, что оставалось, выбора уже не было. Тамом. Ҳамиқа. Вот главный плюс барои мо буд ҳамин: сета спальни бояд дошта бошам, сауна и уже бассейн ва дигар чизо дар даруни худи ҳамин паркай. Ишо медонед, дар инҷа бо яхе хонаҳо доранд, хелош надоранд, вашмашина, стиральная машинка доранд, яхе хонаҳо надоранд. Тамом. Так, больше ничего интересного. И чем мешава. Что выключить? Красота. Мада прям дизайн маъқул шид, хоҳарамда свет намераса, мега, ки мне прям света хочется, хоҳарим рӯшанира нағз мебина. А для меня прям отлично. Мада прям всё по душе. Мо мехостем, ки ҳамақа вақт, ҳамақа сол бигем, ки отпускаи соз рафта намешид ягон ҷо. Ҳамин сол ҳама туғрӣ шид, гуфтам, биё бироем як бор. И мне прям хотелось ҳами атмосфераи хонаро, медонед, алиш кардан, атмосфераро дигар кардан, камтарак ором шидан. Мне прям понравилось сразу. Даромадам, сразу маъқулам шид. Чанд кас гуфт, ки нет, дорого, ягон чи дигар бигӣ, хеле хеле. Гуфтам, меня всё устраивает. Вот. Так что мондагиша бо пага нишон метем, мебинем, кани пага мебироем, мебинем, ки инҷа чӣ ҳастай. Ман медонам, ки бассейн ҳастай, детский клуб ҳастай, озера ҳастай, термы ҳастай, сауна, бассейни калон, термальные воды. Пага бо окрестностиро мебинем, чие, чӣ хеле. Велик мумкина гирифтан аренда, чиз кардан. Иҷа тарафи ҷангалу камтарак кӯҳ, тарафи кӯҳҳо рафтан мумкине. Мебинем, ман велик ҳай кардан наметавонам, хоҳарам мумкин ки бигира бирава. Ман қатъи кӯдако дар ягон озера меистам, да, посмотрим. Телефони ман яке рӯшан шуд. Телефони маро меҷунбонӣ, вақте ки мебинад, ки торикай, худаш бои хеле экран ранги фонарик пайдо мекунад. Кӯдако хоб, соат қариб 1 чанд да мерем боло. Чӣ гуфтанӣ будам? Гуфтанӣ будам, ки соати ами ай 4 мумкин буд уже дуромадан. Агар ай 4 медуромадем, ба фикрам, бо хубтар мешид, бояд чиним чира метонистем бинем. Но мо дери баъд омадем, то ма ҳамаро ҷамъ кардам, рафтам бо Дюссельдорф, хоҳарма гирифтам, дуромадем, харид кардем. И вот всё вот так вот как-то кашей дери баъд шид. Ну ничего, пага, пага мерем тамошо, мебинем, что к чему, чӣ гапе вообще дар инҷа. Хеле ки мегӯянд дар влого: не переключайтесь, пага бо пайваст мешавем. Мо завтрак кардем, салом, иҷа ҷамъ кардем пакетҳое, ки ҳози қатъи мо мебарем. Мехай хотим сходить пеши озера, ҳаво гарм. Мерем, мебинем, кани чӣ гапае, умуман чӣ ҳасте дар инҷа. И чизоро гирифтем, барои ки медонем, ки кӯдако агар ки ова дидан, тамом, дига обратно намебиёнд. Барои ҳамин пойдём к озеру, посмотрим, что и как. Чё, всё, пошли. Так, да. Hey. Ты закрыла машину? А, нет. Как я в первые дни. Идрис, ко мне. Так, промолила. А карточка нужна, да? Ман мерам ҳози тарафи хона. Мо круг для купания ёдмон бировардем. Идрис ҳанис да у тарафам, хоҳарам қати. Получается, да иҷа и озерай, пушти ӯ дарахто да бо як озерай, и тараф да бассейн, детский клуб, сауна и так далее. И ин тараф да уже хоно барои кемпинган. Можно и такое снять. Нишон метем, ки бо чи ҳаста. Ай ҳама саршавида да уҷа одамо ба Wohnwagen ое, чӣ мегӯянд, дом на колесиках чон мебиёянд. Тут дом на колесиках снять можно. Потом камтар дуртарак уже хонаи чӯбинӣ и потом уже бунгаловои ранги дом айму. И тарафта бо чӣ доранд? Супермаркет доранд, супермаркет, Bäckerei, нонпон харидан мумкин и так далее. Иҷарам хеҷа можно такое вот в аренду взять, ё чуна истодаги. А ӯ тарафта одамо ҳами домик на колесике хучон қатӣ мебиёяд. Это кемпинг. Так вот выглядит. Можно снять. Тут вот есть ина якумаш кемпинга, потом хонои Residenz, это вот как бунгаловой калон, а якто 164 простой домикои хеле майдак. Смотрим, что там. Хоҳарма мегу, могла бы в таком жить, мега, ну нормально. Барои як чанд рӯз ма бы наметонистам, мне прям условия нужны. Як рӯз, 2 рӯз, может быть, ещё тоқат кардан мумкин буд, но не больше. А в домике можно и неделю. Водичка. Пеши ҳамаи хонодаи хеле Spielplatz ҳастай барои кӯдакҳо, чтобы бозӣ кардан. Но самое лучшее в такую погоду ба фикр о. Это хонои кирпичные. Такие вот маленькие, без крыши. Один этаж, кажется, ки ҳаму спальня дадроншон, кухня и как его? А, кухня и как зал, да? А может, зала и нет? И тарафам площадкай ва иҷода хонаҳо сар мешаванд. Тут написано резиденция. Хоное ки ана ҳами бунгалов именно навистагие, ки ҳами резиденция, резиденция Клайнвирк, меҳмоношон иҷозат доранд да термальные воды ҳами шаҳри Аркен 2,5 соат ҳар рӯз меҳмон шаванд, истифода баранд. Дигарро бояд ки маблағ супоранд ва меҳмонои худи отел иҷозат доранд, ки бевақту соат истифода баранд ҳамн термальный Bad ра. Ва ин хона қариб ҳамаш ду ҷои парковка доранд. Бисёриёш чородама, шашодамай. Хонае ки сафеди калонай, чор мошин истодагӣ. Ай хона барои 12 касе. Хонаҳо сар мешаванд ҳаминҷода ай се кас то 12 кас. Ай мо ҳам ду парковка дора. Яке ман ба мошини худам омадам, ба мошини худаш омад. Ва ине иҷода ҳамсоямон урусо Дина сидели, такие песни распевали, гитара қати. Аниса, бина, Аниса ҷа уже хок овардай. Карточка метавонад хона биёяд, но мо дер регистрация кардем, буквально за 2-3 дня. Барои ҳамин омадем уже иҷа ресепшн карточкаро гирифтем. Да иҷа номонай Фархунда Озинаева считывать мекунам, мегирӣ и кушода мешава. Та-дам! Ма кок бояд гирам и что-нибудь покушать. Анис иҷа барои мошинаш хона сохтааст. Hast du eine Garage gemacht? Schatz, hast du eine Garage gemacht? Das ist dein, das ist eine Fluss. Okay. Henry ist am Fluss gefahren. Идрис, как всегда, баллони худмона монд, рафта баллони дига. Баллони мо калонай. Ба фикрам, ки барои маъқулш машина нужно новый заказать. Ой, иҷа, конечно, не как на Майорке. Мо ма отпуск да Майорка нигоҳ кардам, да Испания ва да Греция. Ҳозир да Германия камтар проблемаи қати самолёто, бисёри рейсҳоро отменить кардаистанд. Рафтан уҷа ба мошин 1500 километров, бигем ки 13-14 соат, қати ду кӯдак. Гуфтум, нереально, не, ба мошин намерем. Но айрӯи ами отменаи самолёто выбор кардем Голландияра, 100 километр пеши хона. Медонем, ки мерем, мебиёем ба чизи худмо. А в Испанию, может быть, потом, следующим летом, ки тирамоҳ ҳам рафта мешавад. Тирамоҳ да Испания гармай, но там обуш прям чисто, красиво. Вот Идриса вообще, например, все равно. Идриса главное обуш, фарқ надорад ҳеч хеле. А тут вот такое вот озеро, и тарафта ба тарафи дигадам ба озерои калон ҳаст. Чуқура иҷа барои ами кӯдако отлично лавиуда. Шаб дар шаби мӯи ту шабеҳун маза дорад, дар дасти ту ҳар панҷа дигаргун маза дорад. Бо лаб натавон гуфт, лабат чун маза дорад, бо лаб натавон гуфт, лабат чун маза дорад. Ширини ту аз нуги сарат то сари нохун, аз нуги сарат то сари нохун маза дорад. Ширини ту аз нуги сарат то сари нохун, аз нуги сарат то сари нохун маза дорад. Лабҳои ту лабсӯзу забони ту забонсӯз, гуфтам нафасам сӯхт, даҳони ту даҳонсӯз. То оби ласӯзам ман аз ин сӯзу аз он сӯз, то оби ласӯзам ман аз ин сӯзу аз он сӯз. Ширини ту аз нуги сарат то сари нохун, аз нуги сарат то сари нохун маза дорад. Ширини ту аз нуги сарат то сари нохун, аз нуги сарат то сари нохун маза дорад. Ҳамчун лабат аз буса лаби бо баракат нест, ҳамчун камарат химчаи ширин ҳаракат нест. Оҳуи биёбонӣ ба ин печу хамат нест, оҳуи биёбонӣ ба ин печу хамат нест. Ширини ту аз нуги сарат то сари нохун, аз нуги сарат то сари нохун маза дорад. Шаб дар шаби мӯи ту шабеҳун маза дорад, дар дасти ту ҳар панҷа дигаргун маза дорад. Бо лаб натавон гуфт, лабат чун маза дорад, бо лаб натавон гуфт, лабат чун маза дорад. Ширини ту аз нуги сарат то сари нохун, аз нуги сарат то сари нохун маза дорад.